Ака регистрация мекунем муҳоҷирора. моликияти муштараки зан шавҳар мисол ҳолатҳое ҳастае ки зан шавҳар аз якдигараш ҷудо мешаванд. имтиҳонсупориш камтар ҷиддитар шидагиай. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷе. мо имрӯз чанд ахборотҳои нав ҷамъоварӣ кардем ки айни ҳол ба шумо пешниҳод мекунем ва баъд дар идомаи мавзӯъ саволое ки равон кардагем ба саволотон ҷавоб мегардонем. аввалин ахбороти мо оиди қоидаҳои нав барои ворид шудан ба Федератсияи Россия ва супоридани имтиҳон аз нав. қоидаҳои нав ба тартиби супоридани имтиҳон аз забони русӣ таърих ва қонунгузории Русия дахл дорад. яъне ки дар ҳолате ки шумо Федератсияи Россия дохил мешавед, айни ҳол имтиҳонсупориш камтар ҷиддитар шидагиай аз ҳами 1 август ва имтиҳон супоридан қоидаҳош таърих ва қонунгузории Россияра донистан, яъне дар бораш он маълумот доштан. дар Русия аз 1 август ба низоми супоридани имтиҳонот барои муҳоҷирон як қатор тағйиротҳои нав ворид карда шудааст. ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. аз номи юристиҷа муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ва инчунин аз 1 август дар Федератсияи Россия барои муҳоҷирон ва барои донишҷӯён як фармони дигаре рӯи кор меояд. яъне ки барои муҳоҷирон ва барои донишҷӯён фармони нав ҳамие ки пештар ҳар як шахсияте ки дар Федератсияи Россия таҳсил мекард, дар ҳолате ки агар кор мекард ба вай патент лозим буд, вале айни ҳол шахсиятҳое ки дар Россия таҳсил мекунанд, мехонанд дар донишгоҳҳо ва баъд аз берун аз соатҳои дарсишон агар ягонҷо кору фаъолият карданӣ бошанд, бе патент иҷозатшон додагианд. ва баъдан боз оиди вокунишҳо ва сарзаниҳое ки байни муҳоҷиро ба вуҷуд омадааст тӯли чандин рӯзҳо, байни мисол муҳоҷирои тоҷик, узбек, қирғиз дар Федератсияи Россия муноқишаҳо ба вуҷуд омадагиай чанд рӯзши дар шабакаҳои иҷтимоӣ интернетӣ ҳам паҳн шидагиай ва вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия дар ин бора ба ҳамаи муҳоҷирон хотиррасон кард ки ҳар як шахсияте ки дар ин занозаниҳо қӯш шидагиай ва ё ки ҳар як шахсияте ки ташкилотчии ҳамин занозаниҳо ва муноқишаҳо мебошад аз Федератсияи Россия депортатсия карда мешавад ва ҳар як шахсияте ки сабаби сарзании ҳамин вокунишҳо ҳамин муноқишаҳо мешавад, як умра метавонанд ки аз Федератсияи Россия депортш кунанд. ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. бо диққат гӯш кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. исоев ёсин нависад: салом ака, мо мухлиси барномаҳои шумо. аз шумо ҳамчун як ҳуқуқшинос хоҳиш ва илтиҷо дорем. як писараки 10 солае ки таҷовузш кардааст, як 23 сола. ҳамун писарака қатъи модари танҳош касе ба додаш намерасад. илтимос ҳамура пуштибонӣ кунед, ӯ аблаҳ ҷазо бигирад. илтимос атветона ждат мекунам. оё ки не, бисёр савоби калон мегирем. ман фикр мекунам агар бе кӯмаки марам дар ягон мақомоти болои арзу доди хушона бирасонанд, ҳатман ин кора чорабинӣ мекунанд. вале метавонӣ ки дар инстаграми ман муроҷиат кунӣ, оида ин масъала суҳбат мекунем ва ин кори ҳалшавандаe. амриддин нависад: салом алайкум брат, ҳамин савола илтимос ҳатман ҷавоб де. падари ман дар давлат кор мекард, вале пас аз вафоташ мо гуфтем ки моро ёрдампулӣ битан ва мо ҳечка ёрдампулӣ надод. ҳамин чӣ хеле ай назари қонунгузорӣ пул метан ё ки не, як мефаҳмонди пурра карда. дар ҳолате ки мисол яке аз шахсиятҳое ки дар мақомотҳо дар давлат кор ва фаъолият мекунанд, яъне ки хизматчии давлатӣ мебошад, мисол дар давоми кораш маъюб мешавад ё ки дар давоми кораш ҳамун шахсият аз дунё мегзара, дар ин бора қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси меҳнат моддаи 343 дар омадагие ки моддаи 343 иборат аз 7 ё ки 8 қисм мебошад. ҳар як қисмашда принсипҳош омадагие. мисол мегирем дар як қисмаш омадагие ки агар дар давоми кор ва фаъолияташ ҳамун шахсияте ки кор мекуна вай маъюб шава, агар дигар кор карда натона, дар ин ҳолат барои фарзандҳои ҳамун ва барои ҳамун шахсияте ки маъюб шидагие ҳамчун кӯмакпулӣ ҷудо карда мешава.
ба муддати то 24 моҳ. Вале боз ҳаст ҳолатҳое ки мисол ҳамун шахсияте ки хизматчии давлатияю дар давоми кораш аз дунё мегзара, дар ин ҳолат фарзандои ҳамура аҳли оилаи ӯра мутобиқи ҳамин моддаи 343 метавонанд ки то 6 моҳ пул ҷудо кунанду кӯмакпулишон бидиҳанд. Федия Ҳаитов нависа: якай сорбон як гап дорам, ба живой гап занам, брат. Агар ба ман ҳамсӯҳбат шидана дар назар дошта бошӣ, номи инстаграм ҳастам, ҷада метавонӣ дар инстаграм муроҷиат кунӣ. Восток Power навистай: ака регистратсия мекунем муҳоҷирора. Касе ки агар регистратсия кардан бихоҳад ин бародармон нависондай дар комментарияу, лекин ягон рақамоша мондагӣ нест, ягон адресша мондагӣ нест. Агар ки Восток Power худ тамошо кардаиста бошӣ, рақамота бинависон то дигаро бубинани хичон занг бизананд. Як каси дигар нависад: салом сорбон, ман дар Россия метавонам барои оилам ва барои кӯдаком электронӣ билет бигирам. Ай Россия, Уральские авиалинии. Раҳмат. Аз Федератсияи Россия барои аз шахсияте ки Тоҷикистода қарор дора электронӣ билета фурӯша манъ кардагианд. яъне ки ширкатҳо хичон иҷоза додагӣ нестанд. Ҳар касе ки дар Тоҷикистон қарор дора ва ба Россия рафтан, ӯ метавонад ки аз ҳамин авиакассаҳои Тоҷикистон ё аз фурудгоҳ билет дастрас кунад. Мариям нависад: салом алейкум бародар. Дар бораи кодекси оила гуфтӣ, хоб фаҳмидем, лекин моликияти муштарака нагуфтӣ. Дар бораш хубтар фаҳмона мира. Як бори дигар узр. моликияти муштарак гуфта ҳамин чиза дар назар дорем ки мисол шумо тӯй мекунед, ЗАГС мекунед ва дар ҳолате ки ЗАГС мекунед, боз як ҳуҷҷати дигар ҳам ҳаст, ба тариқи хоҳишмандӣ. Агар ки хоҳишманд бошед, ӯ ҳуҷҷат ҳам байни якдигар тасдиқ мекунед, яъне аҳдномаи никоҳ мегӯянд. ва аз ҳолате ки шумо ҳамин ЗАГС мекунед, аз ҳамун рӯз дар давоми зиндагитон ҳар як чизе ки шумо ба даст меоред, вай моликияти муштараки зани шавҳар ҳисоб мехӯрад. моликияти муштараки зани шавҳар, мисол ҳолатҳое ҳастае ки зани шавҳар аз якдигараш ҷудо мешаванд, ана ҳамун моликияти муштарак баъдан ҷудо карда мешавад. Вале ғайр аз моликияте ки мисол дар давоми зиндагӣ, мисол ба фарзанд, ба бача ягон кас тӯҳфа мекунад, ё ки падараш тӯҳфа мекунад, ё ки ба духтар ягон кас тӯҳфа мекунад, ягон мошин ё ки хона, ин моликиятҳо тақсим намешаванд. танҳо моликияте ки дар давоми зиндагӣ ба даст овардагианд худшон, ана ҳамун моликият муштарак ҳисоб мехӯрад ва тақсим карда мешавад. Раҷаб Пардаев нависад: микрофона камтар дуртар бигӣ, яка овозат мягкӣ меброяд. бародар, микрофонат дар ягон ҷо наворимада надидаистай, ва значит ки ман хеле дурай. Просто ки ман худам баланд гап мезанам, ба ҳамин хотир мумкин баъзе дар гӯшхарош бошам. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ва агар ягон саволи дигар боша дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.